Муҳтарам дӯстдорони футбол, ҳамлагари аргентинӣ Лионел Месси дар ҳақиқат карьераи беҳамто ва нотакрорро гузаронида истодааст. Лео шумораи зиёди ҷоизаҳоро ба даст овардааст ва ҳоло ҳам ҳайрон кардани мардумро бас намекунад ва легендаи зинда ба ҳисоб меравад. Аммо ҳатто дар карьераи пур аз бурдҳои бузурги Месси мағлубиятҳое ҳастанд, ки дили ӯро шикастанд. Ва имрӯз мо 5 чунин шикастҳои Мессиро ба ёд меорем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. Дар онҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осаш эътимоднокист. Агар футболро хуб фаҳмед, то ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFoot соҳиби 6500 рубл шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. ҷоми ҷаҳони соли 2014 ба мундиали Бразилия Лео Месси барои ғолиб шудан рафта буд. Он сол Месси дастаро ба сифати капитан ба майдонҳои Бразилия мебаровард ва пешсафи даста буд. Ба ғайр аз ин, футболбоз соли 2014 дар ҳолати беҳтарини варзишӣ қарор дошт ва ин чизро дар мусобиқа низ нишон дод. Дар марҳилаи гурӯҳӣ ва даври якашниҳоӣ Лионел дар ҳамаи голҳои дастааш иштирок кард ва ҳар бозӣ беҳтарин футболбози вохӯрӣ дониста мешуд. Дар даври якчорниҳоӣ ва нимниҳоӣ зидди дастаҳои Белгия ва Голландия Месси гол ё паси голӣ надод, аммо дар майдон бисёр ба чашм мерасид. Дар охир Мессиро беҳтарин футболбози ҷоми ҷаҳони 2014 эътироф карданд, аммо ин ҷоиза ба Месси хурсандии зиёд наовард, зеро мунтахаби ӯ имконияти чемпиони ҷаҳон шуданро дар қисми иловагӣ зидди Германия аз даст дод. Дар вақти асосии бозӣ дастаҳо бозии баробар нишон доданд, аммо аргентиниҳо лаҳзаҳои беҳтари голзанӣ доштанд. Хусусан имконияти 100% голзаниро аз ҳолати 1-1 Ҳигуайни бечора аз даст дод. Дар қисми иловагӣ бошад, Марио Готсе, ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон ворид шуда буд, муаллифи гол шуд ва ин барои ғалаба кардан басанда буд. Ба Месси ин чиз хело мушкил буд ва ӯ чанд вақт аз мунтахаби Аргентина рафт. Рости он қадар бисёр не, ӯ боз ба даста баргашт то ҳолатро тағйир диҳад. Копа Америка соли 2015 Лео Месси аллакай баъд аз як соли шикаст хӯрдан дар Бразилия метавонист ба Аргентина ҷоиза биёрад. Аргентина бо мушкилии хурд ба финали ҷоми Америка баромад. Ин мусобиқа баъд аз ҷоми ҷаҳон барои давлатҳои Америкаи Лотинӣ бо нуфуздарин ба ҳисоб меравад. Онҷо аргентиниҳоро мунтахаби Чили бо Эдуардо Варгас, ки он вақт хело хуб ҳунарнамоӣ мекард, интизор буданд. Айнан мисли финали ҷоми ҷаҳон аргентиниҳо дар вақти асосии бозӣ ба дарвозаи ҳарифашон гол задан натавонистанд. Қисмҳои иловагӣ низ ғолибро муайян накард. Ана дар силсилаи пеналти бошад, мунтахаби Чили бо боварӣ ғалаба кард. Леоро хостанд беҳтарин бозингари ҳамон вохӯрӣ эътироф кунанд, аммо Месси ба ин чиз розӣ нашуд. Шикаст хӯрдан барояш хело аламовар буд. Ҳамчунин ӯ аз ташкилотчиёни мусобиқа хост, ки ӯро беҳтарин бозингари ҷоми Америка эълон накунанд. Он мағлубият яке аз дардноктарин дар карьераи Месси буд. Месси солҳои зиёд мехост бо мунтахабаш ҷоиза ба даст орад, аммо чӣ шуда бошад, ки ӯ 2 сол пай ҳам як қадам дур аз чемпион шудан роҳаш ба охир мерасад. Копа Америкаи соли 2016 пас аз як сол дар мусобиқаи махсуси ҷоми Америка 2016 мунтахаби Аргентина имкон дошт, ки барои мағлубияти соли гузаштаас қасдашро гирад. Аргентино боз ба финал баромаданд ва капитани онҳо Лео бошад, чун ҳар вақта хуб бозӣ кард ва то финал низ ӯ ба дарвозаи ҳарифон 5 гол зад. Бозии ниҳоии мусобиқа боз бо иштироки Аргентина ва Чили баргузор шуд. Финали нав аз рӯи сценария айнан мисли финали соли гузашта буд. Чилигиҳо боз тавонистанд дар вақти асосӣ ва қисмҳои иловагӣ ҳисобро мусовӣ нигоҳ доранд ва боз дар пеналти ғолиб шуданд бо ҳисоби 4-2. Ва ин дафъа низ аз ҳама зиёд бохт ба Месси таъсир кард. Ҳамчунин Лео дар серияи пеналти натавонист гол занад. Лео боз ҳам сахт рӯафтода шуда буд ва баъд аз он ашконашро нигоҳ дошта натавонист. Мисли ҷоми ҷаҳон 2014 Месси ҳамон қадар зиқ шуд, ки боз чанд муддат аз Аргентина рафт ва баъдан хушбахтона боз баргашт. Лига чемпионҳои мавсими 2017-18 яке аз мағлубиятҳои бузурги дастаи Месси ба вақте рост омад, ки онро ҳеҷ кас интизор набуд. Лионел бо дастаи худ мисли Рома бар ин ҳарифашонро ба осонӣ пушти сар мекарданд ва ин чиз мушкилӣ набуд, хусусан агар ин даврҳои болоии Лига чемпионҳо мебуд. Барселона бо дастаи Рома дар даври якчорниҳои Лига чемпионҳо вохӯрданд ва бозӣ дар камно аллакай ҷолибияти бозии ҷавобиро кушт, зеро Барса бо ҳисоби 4-1 Римиҳоро тору-мор карданд. Акнун Барса ба сифати аллакай қариб полуфиналист ба пойтахти Италия рафт, аммо он шом дастаи Эрнесто Валвердаро бадбахтӣ интизор буд. Рома мисле ки охирон шансаш дар ҳаёт буд, ба ин бозӣ сахт аҳамият доданд ва аллакай аз дақиқаҳои аввал ба ҳамла гузаштанд ва аллакай аз аввали бозӣ Рома ба пеш баромад. Эдин Джеко ҳисобро 1-0 кард.
голи дуюм каме дертар зада шуд. онро аз пеналти дар дақиқаи 58 Даниэл Дероси ба сама расонид. аммо ғалаба бар рӯхати ҳангомавӣ ба полуфинали Лигаи Чемпионҳоро ба Рома Костас Манолас тӯҳфа кард. бо ҳисоби 3-0 бозӣ ба анҷом расид. имтиҳони сахт барои Барса. соли дигар Барселона то полуфинали Лигаи Чемпионҳо баромад. шикасти охирон дар карьераи Месси моҳи майи соли 2019 буд. ин ҳолат кам ба назар мерасад, аммо акнун Месси на бо Аргентина, балки бо дастаи худ Барселона ба чунин шикасти аламовар дучор шуд. дар Барса Месси тамоми ҷоизаҳои имконпазирро ба даст овардааст. рости соли гузашта кӯрҳои Каталониё аз рӯи нақша нашуданд. хусусан Каталониё ният доштанд ки дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб шаванд ва қуввату тавоноияшонро асон ба ин чиз равона мекарданд. дар бозии якуми полуфинал онҳо дар Камп-Ноу Ливерпулро бо ҳисоби 3-0 шикаст доданд. бозӣ дар меҳмонӣ дар Энфилд яке аз мушкилтарин дар Аврупо ба ҳисоб меравад. қариб ҳеҷ кас давоми чанд мавсими охир Ливерпулро дар майдони худаш шикаст надодааст. аммо бо пешсафии 3 гол пас аз бозии аввал Барселона ба ҳайси фаворит ба Ливерпул рафта буд. бинобар ин ҳисоби бозӣ пас аз анҷоми он боварнокарданӣ ба чашм мерасид. мерсайдҳо дар майдони худ Барселонаи хушҳолшударо бо осонӣ бо ҳисоби 4-0 шикаст дод ва бо стили зебо ба финали Лигаи Чемпионҳо баромад. аз ҳама аламовар дар он бозӣ барои Месси он буд ки ӯ кори аз дасташ омадаро кард. голи зеборо дар бозии аввал ба сама расонид ва ягона нафаре буд ки дар бозии ҷавобӣ тан намедод. аммо ҳамааш бефоида буд. Барселона дар назди ҳамаи мухлисон шарманда шуд ва имкони пас аз 3 сол дубора ғолиб шудан дар Лигаи Чемпионҳоро аз даст дод. дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набаронед лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.